салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Чи Гап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳам ки програмаи Чи Гап ва Билайн Салома айгуҷо скачат кардан дар кор. Чӣ хеле ки шумо медонед дар Play Market програмаи Чи Гап ва Билайн Салома удалид кардан. Рости гап ман сабабош ҳам қакофтум, не ки наёфтум ки барои чӣ именно програмаи Билайн Салом ва Чи Гапа ай Play Market удалид кардан. Ҳамаи мо медонем ки програмаи Мегафон Лайф ва програмаи Мобигап дар Play Market ҳастай, не ки програмаи Чи Гап ва Билайн Салом нестай. Дар комментариҳо, дар сабшениҳо мара пурсидан ки дар бораи ҳамин маълумотим. Ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам айгуҷо скачат кардан дар кор ин ду програмаи зарурия. Барои ҳамин то охири видео тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. бародаро, айгуҷо именно кофтан дар кор ман барои шумо нишон наметиҳам, барое ки бисёри шумо намефаҳмен. барои ҳамин силкаи ҳар душа ман дар таги видео мемонам, рост ба силка медроен ва ба ҳамин саҳифа шумо дохил мешен. вақте ки ба силкае ки ман дар таги видео мемонам ба ҳамин саҳифа дохил шуден, дар инҷа шумо мебинен програмаи Билайн Салом ва метавонед бемалол дар телефонҳои худтон скачат карда установид кунед. рости гап дар дигар сайтҳо хеле бисёра ин програма, не ки ман беҳтаринша ёфтам. барои ҳамин барои шумо пешниҳод мекунам, касе дар корай ай ҳамин сайт дроя скачат кунад. ман силкаша дар описание ва дар комментария мемонам. ин буд програмаи Билайн Салом. ҳозир мегузарем ба програмаи Чи Гап айгуҷо скачат кардан дар кор. дар бораи програмаи Чи Гап бисёриҳо ай ман пурсидан. ман ҳамашонда гуфтам ки дроен ай сайти tsel.tg скачат кунед, не ки бисёриҳо намефаҳманд, намедонанд ин сайта куҷо ёванд. барои ҳамин хостум видео кунам. марҳамат, ман силкаша дар описание ва дар комментария мемонам. сайти tsel.tg ин програмаи Чи Гапа метавонед ай сайти tsel.tg скачат кунед. вақте шумо ба силкае ки ман дар комментария ва дар описание мемонам, рост ба ҳамин саҳифа мебиен. дар ин саҳифа шумо метавонед бемалол скачат кунед ва истифода баред ба касое ки дар кораи програмаи Чи Гап. чӣ хеле ки мебинед дар инҷа ҳам барои Android ва ҳам барои iPhone ҳастай. кадомиш маъқулай? кнопкаи скачат сиҳичаса меҷиқен ва дар телефонотон скачат карда мегирен. баъде ки скачат карден, установид мекунен ва худтон истифода мебарен. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз дар бораи ду програмае ки бисёри шумо хоҳиш карден ман видео кунам. барои касе дар кор боша ин ду програма, ман силкаи сайтҳоя дар комментария ва дар описани видео мемонам. дроен скачат кунед. ва касое дар ки видео маъқул шуд, ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавен, дастгирӣ кунед мора. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр, то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед.